дар ваҳдат масҷидро вайрон карданд. интиқоми раҳмон, муҷозот бо қатъи қувваи барқ. қирғизистон мақомоти амниятии 32 масҷиди дигарро баста аст. мақомоти иҷроияи маҳаллии шаҳри ваҳдат ба вайрон кардани масҷиди деҳаи арбоб шурӯъ кард. хабарнигорони радиои озодӣ ки аз ин деҳа дидан карда буданд, масҷиди хоҷа баҳриддинро дар ҳолати хароба пайдо намуданд. ба гуфтаи сокинони маҳаллӣ, аз сабаби он ки теъдоди нокифояи ҷавонон ба артиш пайваст шуданд, тасмим гирифта шудааст ки масҷиди ин деҳа вайрон карда шавад. мақомоти тоҷикистон қаблан низ барои иҷрои нақшаи ҷалб ба сафи артиш ба ин навъи шантаж даст зада буданд. масалан, дар солҳои 2019 ва 2022 сокинони навоҳии ҷайҳун ва нуробод аз баста шудани 3 масҷиди дар деҳаашон ва қатъшавии қувваи барқ шикоят карда буданд. масъулон аз онҳо талаб карданд ки нақшаи ҷалби ҷавонон ба артишро пурра ба анҷом расонанд. маҳаллаи мо калон аст. дар он 3 масҷид фаъолият дошт. 2 масҷид як ҳафта пеш баста шуд. сеюмашро 3 рӯз қабл бастанд, бо сабаби он ки ҷавонон ба артиш намераванд. иброз намуд сокини маҳалла Ҳошим Чиллаев ба хабарнигорон. бинобар иттилои аз ДТВ, мақомот баъдан бо сокинон як нишаст баргузор карда, барои барқарор кардани барқ аз ҳар масҷид 10 000 сомонӣ талаб карданд. ёдрас мекунем ки дар маҷмӯъ вайрон кардан ва бастани масоҷид бо табдили минбаъдаи онҳо ба маҳфилҳо ё макони баргузории чорабиниҳои мухталиф дар солҳои 2006-2007 оғоз шуда, то имрӯз идома дорад. танҳо дар соли 2017 дар кишвар ҳудуди 2000 масҷид бо баҳонаҳои гуногун баста шуданд. Всё-таки разобрали мечеть и дальше разбираем. модари яке аз роҳбарони мухолифини тоҷик, Шарофиддин Гадоев, Ойшамо Абдуллоева дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, субҳи 11 октябр кормандони идораи барқи ноҳия ба манзили ӯ омада хонаашро аз таъмини қувваи барқ қатъ карданд. ман аз онҳо пурсидам ки чаро барқи хонаамро қатъ карданд, зеро ман аз барқ қарз надорам ва ҳар моҳ мунтазам пардохт мекунам. ба ман посух доданд ки писарам дар олмон баромад карда президентро танқид кардааст, бинобар ин фармон аз боло шудааст ки таъмини қувваи барқ дар манзилам қатъ карда шавад, гуфт зан. Гадоев яке аз иштирокчиёни тазоҳурот зимни сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Олмон буд. ӯ баъдан хабар дод ки пас аз тазоҳурот кормандони амниятӣ модари ӯро боздошт карданд. модарандари Сӯҳроби Зафар, раиси ҷунбиши гурӯҳи 24, Оиша Мирзоева низ хабар дод ки кормандони шабакаҳои барқӣ ба манзили ӯ дар деҳаи Кадучӣ омада хатҳои қувваи барқро буриданд. дар байни онҳое ки хати қувваи барқро буриданд, сардори идораи барқи ноҳия низ буд. пурсидам ки чаро хатро буридед, оё ман қарздор ҳастам? дар посух гуфт ки ин фармон аз боло аст ва ман бояд даъвои худро ба роҳбарияти ноҳия арз намоям. ба шӯъбаи вилоятии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон рафта арзи худро баён кардам. онҳо гуфтанд ки дар ин бора чизе намедонанд ва ваъда доданд ки вазъро мефаҳманд ва ба ман занг мезананд, гуфт Мирзоева. ҳакаму қувваи барқи мо истифода набарем, 5-6 геса кардай ва ёро бурой ки кардигиай. ёдрас мекунем ки рӯзҳои 28-29 октябр дар ҷараёни сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Олмон фаъолони тоҷик ва намояндагони мухолифин тазоҳуроти эътирозӣ доир карданд. дар ҷараёни тазоҳурот ба нақлиёти раис ҷумҳурии Тоҷикистон тухм партофта шуд. пас аз ин ҳодиса хешовандон ва наздикони фаъолон дар Тоҷикистон ба мақомот бурда шуда, мавриди бозпурсии тӯлонӣ ва фишори равонӣ қарор гирифтанд. баъзеҳо ҳатто маҷбур карда шуданд ки амали мухолифин алайҳи ба истилоҳ ба ҷаноби олӣ кардашударо маҳкум карда сабти навор кунанд. созмони байналмилалии ҳуқуқи башари Human Rights Watch рӯзи 6 октябр гуфт ки пас аз эътирозҳо дар Тоҷикистон ҳудуди 50 нафар аз наздикони мухолифин боздошт ва бозпурсӣ шуданд. диктатор президенти ман нест, раиси ҷумҳури ман нест диктатор. метавонем равем падарам, касеро ки мехоҳед мебарен, навор мекунен, чикор мекунен. агар мард бошен, ҳамроҳи ман суҳбат кунем, ман то охир меравам.
ба гуфтаи манобеи мо дар намози ҷумъа дар масҷидҳои пойтахт имом хатибони давлатӣ низ ширкаткунандагони тазоҳуротро маҳкум карда номи ҳар як ширкаткунандаро хонда аз минбарҳо ба онҳо дашном ва лаънат хонда шуд. امروز می‌بینیم از خارج کشور مردمانی که خودشان دروغگو هستند چیکار میکنند؟ مردم ملت تاجیک و دروغ گفتن تهمت میزنند، حکومت کشور را تهمت میزنند. این خودش افترا هست. кумитаи давлатии амнияти миллии қирғизистон гуфт 32 масҷид ва 5 мадрасаро дар вилояти Ботканд бастааст. тасмими мазкур рӯзи 10 октябр эълон шуд, менависад Озодӣ. мақомот гуфтанд ки манъи фаъолияти масҷиду мадрасаҳо бар асоси хулосаи комиссияи вижа қабул шудааст. ҳамчунин ба сардорони 55 масҷиду 6 мадрасаи дигар дар шаҳри Ботканд аз нақси қонун дар бораи озодии виҷдон, талаботи меъморию сохтмонӣ, амнияти санитарию сӯхтор ҳушдор дода шуд. Сегодня мы видим, что негативные последствия показываются, стали влиять и на социально-общественную, социально-политическую ситуацию в стране. ёдрас мекунем ки дар моҳи июли соли ҷорӣ бо ташаббуси кумитаи давлатии амнияти миллии қирғизистон комиссияи махсус таъсис дода шуда буд ки ба ҳайати он кормандони мақомоти худ идоракунии маҳаллӣ, раёсати корҳои дохилӣ, муассисаи давлатии кадастр, вазорати ҳолатҳои фавқулодда, хадамоти давлатии санитарӣ, комиссияи давлатии оид ба корҳои дин ва кумитаи рӯҳониёни мусулмонони қирғизистон шомил шуданд. ҳангоми санҷиш дар вилояти Ҷалолобод комиссия 60 масҷидро муайян кард ки дар комиссияи давлатии оид ба корҳои дин ва кумитаи рӯҳониёни мусулмонони қирғизистон аз қайд нагузаштанд. 33 масҷид дар ноҳияи Сӯзак, 2 масҷид дар Бозорқорғон, 5 дар ноҳияи Нокен, 3 дар ноҳияи Аксӣ, 5 дар ноҳияи Чаткал, 1 дар ноҳияи Токтогул, 7 дар ноҳияи Тогуз-Тороус, инчунин 3 масҷид дар Ҷалолобод ва 1 дар Майлусуу. дар вилояти Ош кори 39 масҷид ва 21 муассисаи таълими исломӣ мутаваққиф шудааст. Основная цель – это противодействие радикализму и экстремизму. дар моҳи августи соли ҷорӣ муфтиёти Қирғизистон хабар дода буд ки масҷиду мадрасаҳои шаҳри Бишкек низ аз ҷониби комиссия тафтиш хоҳанд шуд, вале аз натиҷаи санҷиш дар шаҳри Бишкек то ҳол чизе маълум нест. Бүгүнкү күндө мешиттердин саны 2657 каттоодон өткөнү, каттоодон өтпөгөндө мешиттер.